Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ба шумо билетҳои арзон дар кор бошад, марҳамат, ба ватсаби авиакассаи Шаҳноза занг занед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ассалому алайкум, акаҷон, нағзин, сӯзи? Саъдиҷон, биё, биё, чӣ хеле созӣ? Раҳмат. Футбол чӣ шуд вай Малдиви хати? 3-0 буридем. 3-0, а? Ҳозир ман калидата ёбам. Ма худа танҳоӣ? О, тохием, тохием. Нағму дутор накумада? Не, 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 танҳо. Ма имтиҳон ба тайёр шавам ма. Ман, раҳмат. Ассалому алайкум, шумо нағзе, тинҷи, ака? Ва алайкум. Барои шумо тӯҳфа овардам. Ин ман ба? Бале, бале, бале. Э, барака ёб, барака ёб, кам нашав. Раҳмат, акаҷон. Ҳамин манижара мумкин а? Нест манижа. Муҳайёра чӣ? Нест муҳайё. Гӯш кунед, чорум этажда, 32-юм хона, Фарзона. Нест Фарзона. Нест? Ё куҷо рафта бошам? О, инҷа хобгоҳи мардона. Абдулатифа ҷеғ занам ме аз чорум хона. Ҳамин чои талх дам мекунӣ ту, ҳамин пастаян, ҳамин чои ту талх. Охтонам хеле чой мехӯре, марда. Ҳамин айдасти ту ягон бор чои, ҳамин чой нанӯшидиам ман. Ҳамин Баҳриддинам кори соз карай. Чо када Баҳриддин? Як духтари 18 сола ки гашта истай. Э, не. О, ина дина бечора беморхона фуромадааст. О, дина ма дар бозор дидим шунаку. Ана занашам дидай. Ассалому алайкум. Э, шери дада, шери дада, табрикат кунам. Табрик, табрик. Чанд, чанд, чанд? 10. 10. Э, номбардори падар, қандота бизан, ака. Худо агар хоҳад, ина ин мактаби миёнара хатм мекунӣ, тамом мекунӣ, имтиҳонҳоро месупорӣ. Бо чанд тамон? Як дона дига. Ана вайшам месупорӣ, бачем. Ана баъд мерай хонданӣ, адвокат, а давомдиҳандаи кори падару бобо. Не, рости гап, дадаҷон, ман медони, як фикр кардам. Ман ҳамин баъди мактаби миёна гуфтам, институти санъат равом, факултаи овозхонӣ, ҳофиз шавам, сароянда шавам. Кадом сароянда, сароянда мешади? Ман сари ман гап зан, қати бачат гап зан. Набошам, дадаҷон, навозанда. Чӣ? Навозанда мехоҳам, ки навозанда, ҳофизо қати. Ҳозир аниқ ҳамин чойник кате мехӯрӣ. Бобо калонат адвокат буд, падари ман адвокат, мара калон кард, ба вой расон. Ман адвокат шудам, падари ту, падари туя хононда адвокат кардам. Ин ҳозир кокриста, айболи дела кокристай. Адвокат мешӣ, гап зан қатин. Хай, бачаам, ака худат медониву дадат. Э, бес, ман худам мефаҳмонам. Инҷа биё, бачам, инҷа биё, гӯш кун, бачам. Ина мактаби миёнаи хатм кардисти, фаҳмидӣ? Ту одами калони, як чиза мефаҳмӣ, фаҳмӣ. Гӯш кун мара, наз гӯш кун. Пахта надорӣ? Пахта, пахта надорӣ? Надорӣ пахта? Пахта надорӣ? Гӯш кун мара, гӯш кун. Гов, модагов истодагиай. Модагов? О, истодагиай. Ҳамун сарояндае, ки ту мегӯӣ, ай шохаш қапида тарафаш кашола дорад, фаҳмидӣ? Навозанда ай думаш қапида уссу кашола дорад, фаҳмидӣ? Ҳамин вақт адвокат куҷода? Байни ёда адвокат нест ку, дада. Чӣ хеле нест? Адвокат шир ҷӯшида истодай. Эравай, раиси фирмаям назди авлодош рафтай ку. Ба кай меомада боша? Амнистия шавад, ҳамаш мебиём. Исто ки мӯи саратам баъзе баъзе рехтиста, пешпеш ашашта. О, хай, хай, бихел будай да. Ягон, ягон дору, ягон табобат апаяш нашудӣ? Е, ма давоша ёфтам. Чӣ будай давош? Арам занака хонашон рондам. Е, манам ҳамин саҳари Бахтиёрҷонам ман гуфтам, рав, як ягон донишгоҳай як суроғ кун, ягон донишгоҳ ба дохил шудана ҳаракат кун. Бисёр хушрӯ кардӣ. Е, биё, бача, биё, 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 бача. Бахтиёрҷон, ҷони тағо, биё, биё, биё. Ассалому алайкум, дадаҷон. Кани, биё, тағоитон. Имрӯз тағоит меҳмони хонай, кани. Назе, дада. Тағо, ҷони. Тағоҷон, назе, сӯзед. Хуш омадед, хуш омадед. Худо агар хоҳад, як мутахассиси варзида мешавад, меросхӯри манин. Албатта, албатта. Кадом донишкадаро интихоб кардӣ? Рости гап, тағоҷон, институти санъат. Санъат? Ай ҳами хурдим завқ доштам институти санъата. Ҳамҷода бизан, ҷони тағо. Раҳмат. Анаку бугӯ, ки кадом шӯъбаро интихоб кардӣ? Рости гап, тағоҷон, аз хурдӣ завқ доштам факултаи балета. Ҳамун рост месанд, рост рақс мекунанд ку, почо рост. Нугнуки по. Нугнуки по, ҳамихе. Рақс бо қада баланд мегира гуфта, ҳамида рости гап дохил шудам. Дуруст, беҳтарин шӯъбаро интихоб кардӣ, беҳтарин шӯъбаро. Балет, балет ман нағз медонам. Балетаи Малика Собирова, дуруст? Бале. Малика Собирова, Лебединое озеро. Лебединое озеро, нам Лебединое озеро. Чӣ шуди аз на? Я гӯш кун, ҳамин ту худат қассобӣ. Бале. Чӣ да ҳамин қассобия пеша кардӣ, чӣ ба? Ой, қассобӣ як касби зуре ҳаста, ки бояд одами бағайрат кор куна, ба ҳам хона доим гӯшти тоза меёрӣ. Ана. Гӯшт меёрӣ? Гӯшт меёрам. Ин чӣ меёра, ин чӣ меёра? Ин хеле нугнуги по чӣ меёрад ин? Нафаҳмидум, язна. Мемурди, ҳамун донишгоҳи варзиш мерафтӣ, факултаи гӯштингирӣ мерафтӣ, ақаллан мардако ҳамун гирду атроф. Биниё, ки та гӯштингир мешава, медроя майдони пурри чангу хок, бо инами мардакои дар ову арақ тар шидагира ачақ мекуна, мебардора. Балети хуб нест, доим либосои тоза, либосои танга как. Танга как. Хушбувак дар гирду атроф ина лебедо рақс карда дар байни нозукиҳо, духтарако. Э, язна. Охи, ту медонӣ, ки бачаем, балет ба пой шикастанаш мумкин. Чӣ хе, дада, по мешканам? Ман зада мешканам пота. Е, бар падари ту бар ин пагоҳ худаш ПТУ 38 мерай, токар мешӣ. Имре одам наш. Ҳуштак накаш, ҳуштак накаш, бепул мешавӣ, пулат ҳамаш меравад. Ҳуштак накаш, мегӯм. Шумо дурӯғ мегӯед, дадаҷон. Иҳа, ина, ия, чӣ ба ман дурӯғ мегӯм? Не, дадаи Рустам ушток мекаша, ушток мекаша, чанд хона доранд, чандта мошин доранд, пулдори вазмина. Вай корманди бозраси давлати автомобилиай, ҳуштак кашидан вазифашай. Бира, чой биёр. Эминов, ягон кас омадагӣ? Эминов. Муаллимҷон, ман омадагӣ. Ой, инҷа ҷои маҷлиси падару модарон, ту чӣ омадӣ? Эминов, ту худат ку синфи нӯҳ мехонӣ ҳамин мактабба, ту чӣ ба мебиёӣ? Падару модарат куҷо шуданд, кани? Муаллимҷон, падарам Россияда, модарам бемор, дар хона хоға. Эминов, ту худат як бачаи шӯхтарини мактаб, туе ки мо маҷлиси падару модаро омадан ба аз пушти укат ё дадат ё модарат омаданаш накор. Муаллимҷон. Оинаи вай синфи ҳаштуми бе ки шикаст, ки шикаст? Ман шикастам, муаллимҷон. Мо намезанем. Муаллимҷон, ба ҷои ота очам омадаги, муаллим. Ман фаҳмидам. Худата ту аввал эб кун, баъд гап мезанӣ. Муаллимҷон, дига такрор намеша, муаллимҷон, мана мебахшед. Дидетон, ман чӣ хел оромона фаҳмондам бача. Бобои Мерган. Лабай, бачам. Нахезед, нахезед, мо синну соли шуморо ҳурмат мекунем, нахезед. Ин синф ба на фарзанди шумо, на наберии шумо, ҳеҷ ка намехонад. Шумо чӣ ба ин маҷлис омадед? Шумо қаровули мактаб. Я рӯзи гузашта кумитаи занҳо маҷлис кард, ҳамунҷабам шумо ҳастед. Аз вай рӯзи пеш дар мактаб мусобиқаи чавгонбозӣ гузашт, ҳамунҷабам даромада гол зада шудед. Шумо қаровул, шумо ҳақ надоред лаби дарвоза баистед. Шумо чӣ кор мекунед инҷа? Охи, бачам, ман мегӯм, барвақтрак шумо бироен, ман совети синфро бикушам, дарша маҳкам кунам.